ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахти ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар ҳамхали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуди реклама ки бошад марамат сурат маълумот шуд дар ватсап имои экран буда рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Caravan ки бо нархҳои арзон ВАЗ 21015 баста Mercedes сечка объёмни ва Toyota Corolla баста Hyundai Starex ва дигар мошина аст ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. мо бошад навор асар мекунем, маълумот рафтем то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, ба шумо як компания хуберо тавсия метиҳем ки пересечена граница аз территорияи Москва ба сарҳади Қазоқистон. компания ки Рӯзиқул ва Баҳром ки хизматрасоии худашро ба шумо пешкаш мекунанд. шуморо аз территорияи Москва гирифта ба территорияи Қазоқистон мебарад. намарама худашон бо гап мезананд. ако ина тараф ай граница рафтестам, мақсад ина бачаҳо ай граница омадем, гузашта омадем. мақсад ака ай граница чӣ хел гузашта омадем? Колега братан, ягон камбуди нест. ака хел чӣ хел гузашта омада ай граница? 100% ака мошин дам. Камтар. Масаз соз рафтем мо омад. граница да гам надод охе? Не ака ин ака мошин ями мошин мақсад ки 100% бурда миёрем. инаи ака ай Питер омадиган. мақсад Питер таксиёшам аста то Москва миёра. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯза аз Сайбадро Mercedes-Benz C-класс аст ки сечкаи объёмни светои серебристи соли паравишаш 1998 аст ки ҳам газ ҳам бензини кор мекунад. гази евро 4 дорад. объём мотори 1.8 литра, коробка механика. ҳолати мошин бадрон беҳтарин аст. мошин мегӯяд то моҳи апрел 2023 мегӯяд ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд тозака хеле мисол хеле мондаи бад нест. бадрон 4 та балон ҳолати кория, 4 диска. мошин ҳама чӣ дорад, беҳтарин ҳолат аст. омада мегӯяд лабои правека ки намегӯяд мошин тозака аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 67000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳошу рақамҳои Россия позитсияни кор мекунад. бо дар рақамҳошунам WhatsApp пайваст доранд. ҳуҷҷат, газ евро 4, мотор ҳамаш камбудӣ надорад. марамат дӯстони азиз, дигар маълумотро гирем, бо арзон савдо мешавад. лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навор дар WhatsApp имо подписаш кунед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ВАЗ 21015 аст ки мошинои советски молодежни светои сиёҳ. соли бароишаш 2005 соле ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотори простой 1.6 литра, коробка механика. ҳолати мошин бадрон беҳтарин аст. мошин мегӯяд ҳуҷҷатош тамом шудагӣ аст. мошин мегӯяд ай учёт буровардагӣ. 4 та балон мегӯяд 85%, 4 диска, салон тоза. мошин мегӯяд нахадва аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад. якум рақамошон рақами Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки нашам кор мекунад. инаш дар WhatsApp ҳам пайваст доранд. одаме ки харидори аниқ боша мегӯяд боз муомила ва савдо мекунем. алиш намешавад. то қас сумми холӣ мошинча мегӯяд нахадва, просто муоика накарда сурат гирифта. айхи мошин мегӯяд 100% аст. дӯстони азиз, худтон бинед, хайвай хулостон аброрем. баъд дар рақамошон занг зарем. арзон ва савдо ҳам доштаи марамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ки Honda Civic аст ки ҳам хеле ном доштаем. Honda Civic Civic ҳам хеле ном. соли бароишаш 2008 соле ки сӯчвориш бензини холия. объём мотори 1.8 литра, коробкаш автомат. мошин бадрон беҳтарин аст. мошин бадрон ҳамаи намуд комплектация дорад. стартстоп, кондитсионер, обогрев сидени, монитор. мошин бардорон опшин ягон камбудӣ. ҳамаи ҳамин мошинои ҳозиразамоне ки дорад ҳаминам дорад ки комплектацияш ҳаматарафа аст. мошина мега фақат мегири ҳай мети ҳамаш саволо ҷавобш кати. мошин мега лобои хел правека.
яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон 70-80% аст. Хадавои нав кадагаст, мошина мегӯяд ягон расход намекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва фурӯхта мешавад бо нархи 67 000 сомонӣ ки боз арзон муомила мешавад. ҳар ду рақамошон рақамои Мегафон Тоҷикистон аст ки ҳар даш кор мекард. Дуюмги рақамошонда имо пайваст доранд. Дӯстони азиз, савдо дошта мошин ҳама тарафа, ҳама ҷош беҳтарин, ҳама ҷош кор мекунад. хоб агар ки нашуд арзон кардан, агар хоҳед арзон мешавад, маромад занг занед, боз муомила савдо мешавад. ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, маромад ай соҳибашон гирен. лайкора фаромӯш намекунем ва навора то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia саҳбадорон ки сайзтарини беҳтарин светои алюминии серебристи. соли 1995 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литри прасои коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин тозак мошин мегӯяд. умуман такси гаштагӣ нест, мошин бардор кори вазбӣ кардагӣ нест, яъне ки мошин бефара нест, мошин тозакай бениҳоят хубай. мотор мегӯяд зверай, салон тоза ҳайбадор, электропакет ҳама ҷош кор мекунад. яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мегӯяд пачка нав задагаст ҳайбадорум ва хадавоям 4 дискаи дигам нав дорад. мошин мегӯяд хеле мақсад бефара нест, мошин тоза гаштага ва дуруни шарда гаштага. омада бинем мегӯяд нексичае ки тозака, нексию хали 10 000 ки 13 000 нест, мошине ки ҳамин тозака ҳамин хас соҳибшо маълумотора мода гуфтанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила дорад. дӯстони азиз, хай некси тоза буда, мақсад кам гаштагӣ буда, бо такси гаштагӣ нест. нарша 22 мега арзонтар ва муомила доштае. хоб ин ҳамин рақамост, рақамои Мегафон Тоҷикистон позитсияни кор мекунад. бои рақамошонам ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст доранд. лобои хе мегӯяд биё проекта ки мошин мегӯяд тозака, моторуш беҳтарин, ҳуҷҷат балон ҳамаш пачка. маромад дига маълумот чаки то қассум алиш намешавад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira аст баъдрон ки бо нархи арзон светои синӣ. соли 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотор 1.8 литра, коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин ай. мошин нархиш бениҳоят арзон ва сайзтани нахадва. мошин хадавои кадагай 4 та балон мегӯяд пачка, 4 диска, кондитсионер дорад кор мекунад, 4 диска, мошин балон хаймаш навай. мошинча обшим 100% мегӯяд срочно пул дар кушдай, мошина фурӯш дорад, то қассуми холӣ срочно мефурӯшанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ ки баъдрон бо одамони харидори конкретна арзонтар мешавад. якум рақамошон рақамои Вавилон Тоҷикистон кор мекунанд ва дуюмум рақамошон номери Россия аст ки нашам кор мекунад. инашда ҳам имо WhatsApp пайваст дорад. мошин мегӯяд тоза, кондитсионер, балон ҳамаш кагнадай. дӯстони азиз, ягон маълумотҳо иловагӣ агар хоҳем фаҳмида, ин рақамошона занг занед, бештари маълумотша аз соҳибашон гирен. 45 таша мегӯяд бо конкретна арзон муомила мешавад. албатта занг занед. хоҳиш мекунем лайкора фаромӯш накунем ва силкаи навор агар бошад дар WhatsApp имо ки ҷода метавонед позитсияш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla аст баъдрон ки светои сафед Toyota Corolla 1 соли 2004 соли ки неки сайсиянаш баъдрон, яъне соли 2005-2006 светои сафед. судишвориш мегӯяд тоқа бензини холӣ, газ надорад, моторуш мегӯяд экономни, прасто 1.5 литра, коробка автоматай, сайзтани мошин мегӯяд нахадвай, срочно мефурӯшем. мошин 4 диска, 4 балони 80%, кондитсионер, родной краска. хай мошинча обшим нахадвай, бештар маълумотча аз соҳибаш мегирен. нархи мошина мегӯяд 53 000 сомонӣ мегӯяд, бо камтар арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. кадоме ки ҳамин хеле мошин харидор ки бошад, маромад занг занед, боз камтар арзон муомила мешуда. аз ҳама хубаш рафта аз пеш бинем, ба қадшон муомила кунем. рақамошон Вавилони Тоҷикистон аст, кор мекунам, маромад албатта занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хеле мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотшо дар WhatsApp имо рӯй кунем, мо фурӯшда мегузорем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки мошинаи мусофиркаш Hyundai Starex. соли 2006-2000 соле ки судифурӯши дизеле, объем мотор 2 литра, коробка механикай, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникай. мошин на зури зур на без, яъне ки ҳолати миёна средни нахадвай. хай электропакет, салон тоза, мошинам хеле родной краскай, хе меличовка гӯен, камкам меличовка кор дорад. ҳамин мошин лобоиш қариб ки меличовка дорад. ин нархиш темболи арзонакай.
нархи мошина мега 18000 сомонӣ мекунем, бо ягон сум арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кулоби Бостони Барадорон. Кадомтон ки мехоҳед маълумоти рақамошон билайн кор мекунам, метавонед ки бештар маълумотша гирен. Hyundai Starex бо нархи арзон хай камтар меличовка курдаша маромат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Барадорон ки Opel Astra F астае ки дар кузуфи караван. соли барои 1992 астае ки ранги солҳои 94-95 Барадорон светои синия, яъне ки ҳамин свето бисёрш 97 мешавад, яке 98 будае. газ бензин кор мекард, мотори ҷага 8 литра мега союз, мошини коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби чихел кун Барадорон миёна соз қарор дорад. мошин мега нахадваи набу суръатҳои моторуш, суръатҳои салонуш ва суръатҳои берунуш. то қас суми холӣ мегад умуман алиш палиш намешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки бо арзонтар муомилаи хуб дорад. номерош хай транзит ба кадомтон ки мехаред срочнай 17000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. рақамошо мегафон маромат занг занед. дӯстони азиз, барои меҳнатҳои мо лайкора фаромӯш накунед, навора полисаж кунед. чӣ мошине ки доред дар комментария нависен ё ки дар мо рӯй кунед, мо мехоҳем фурӯшта мегузорем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.